парвандаи ҷиноӣ як ходими полиси Кӯлоб ки саҳнаи ришваталаб кардани ӯ аз як сайёҳи руминӣ мавриди интиқоди шадид дар шабакаҳои иҷтимоӣ шуд, қатъ шудааст. дар оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи минтақаи Кӯлоб гуфтанд, парвандаи ҷиноятии корманди бозрасии давлатии автомобилии минтақаро баъди пушаймон шудан аз кирдори содиркардааш қатъ кардаанд. ҳамин масъалае ки дар ютуб буромад якум шӯъбаи мо якум пешдастӣ кардем, ҳамон рӯз мо гуфти рӯсо реагировать кардем. дар нишасти хабарии оҷонсӣ гуфта шуд ки дар пайи ин навор онҳо нисбати Саидшоҳ Шарипов, нозири дастаи хадамоти роҳҳои бедеаи минтақаи Кӯлоб, бо иттиҳоми сӯистифода аз ваколатҳои мансабӣ парванда боз карда буданд. санаи 28 июли соли 2017 сол ҳангоми иҷрои вазифаи хизматиаш дар шоҳрои Душанбе Кӯлоб дар километри 172 сайёҳи хориҷӣ мотоциклсаворро бо номи Миҳай Скут бинобар бо суръати баланд ҳаракат намудани воситаи нақлиёташ боздошта барои пайронкунии содирнамудааш аз ӯ маблағи 500 сомонӣ талаб мекунад ва сайёҳи хориҷӣ бошад ба ӯ 200 сомонӣ дода аз ҷавобгарӣ озод мешавад. масъулони оҷонсӣ гуфтанд, бинобар сабаби пушаймонӣ аз кирдори содирнамудааш парвандаи ҷиноятии ин нозири роҳ қатъ карда шуд. мо ҷабрдида надорем. қонунгузор ҷабрдида мегӯяд. ҷабрдидаи мо дар Руминия дар ҷое. маълум нест ки шаҳрванди Руминия Михай Сикаи 34 сола ба тасмими мақомоти тоҷик чӣ назар дорад. аксар мунаққидон бар инанд ки барои Тоҷикистони манфиатдори тақвияти бахши ҷаҳонгардӣ ва сайёҳӣ чунин шеваи кори полис ғайри қобили қабул аст.